Спонсор показа – компания «Молочная радость». Майлаш. Ҳама сол пулатона худам эҳтиёт карда мемондам. Бовар мекардид ман ба? Акун экспресспе кошелёкаш удобный гуфта ҳама парофтосида? Акун кошелёки ман холида, а? Майлаш. Гӯш кунидда. Пага день рождения дугона буд ку Малика, ҳамунде? Мани жа мерад, мадина мерад, анҷоми нав ки мерад. Ман ба зарур анҷоми нав. Зарур. Гӯш кунидде. Шумо ҳам ту ҳозир коди ҳамина мегӯӣ, тамом ҳичи мӯл кор вай намекунед, ҳамина кодиша мегӯӣ. Ман рафта алюбой банкомат снимать мекунам, омда бо дастактон метиҳам. Ба худо гап. Шумо тайёрме? Тайёра? Кани гӯед чӣ кодиша? Наметиҳам код. Шуд, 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 шумо ҳоли тайёр не. Шумо ман чӣ хел фаҳмонама? Ҳолиам шумо тайёр не. Ман шуморо чӣ хел фаҳмонама? Ман ба анҷоми нав зарур дар кор фаҳмдосида? Шумо ё коди ина мегӯед, ё ошба намеред, ҳама хел печондагӣ меистед. Чӣ хел фаҳмидида? Шумо оямпа одами мефаҳмидагия? Ман ба зарур гуфтасам, зарур. Ошба намеред, кодиша нагӯед. Ман гуфтам. Ассалому алайкум, бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред. Агар хоҳиши агринча гузашта гашта омадан дошта бошед, метавонед ба рақамҳое ки дар экрани худ дида истодед, бемалол занг занед. Ширкати акаи Умар шуморо аз границаи Қазоқистон гузаронида боз ба хонатон меорад. Мошиношон нағз, комфортный, солош 2019. Бемалол занг занедтон ба ин рақамашон. Аки Умар дар хизмати шумо.